ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, дар хотир доред ами навор карда будем аз двойкоҳо. У духтаро тест тамом шид двойко. Ҳозир бо омадай бор марҳамат чунин навор пешниҳод мегардад. Духтаракое ки омада наёфтен, биёен акун бори навшид. Бозори Корвона иҷа тарафи пажарка якм дарвоза, якм ряд магазинои шишагӣ 118 магазин. Ина духтаро иҷада оригиналош ҳастай, баъд материали бамбукш ҳастай. Вайш арзонай, инаш камакак нархаш дигарай. Материали ино королевский велюрай духтаро. Ҳозир рангоша нишон метем. Размеро ҳамаш ҳастай. Размерои калон, размерои майда, хулас чӣ размере мехоҳен меёбен. Мана нархшон чандай? 450 сомонай. Аҳамиятият ҳама ҷошам хе сангча дора. Баъд материалшон королевский велюрай. Марҳамат биёен духтарако, ма рақамҳои савдогарам мемонам. Каседа ки доставка дар корай, нависеншона доставкаям доран. Ира бинен чӣ хушрӯвай. Ана баъд анаи моделшам чанд та ранг омад. Даф ҳамаи рангу набуд, ҳозир чанд ранг омадай. Хушрӯвай бинен. Иям ҳамун нархая. Иям 450 сомон оригиналшай. Ҳозир дигар рангошам нишон метема. Ина нигоҳ кунен. Сиё дора. Ана ин ранг дора, ин рангам бисёр харидан. Ана баъдан бо ина бинен чиқа рангакои хушрӯ дора, сери дора. Аз инам бошад сиё ҳастай. Сери ҳастай. Баъдан бо ана ин ранг ҳастай. Хулас ино 450 сомаш буд. Ҳозир бо арзоноша нишон метем. Тамошо кунен, тамошобино. Ана баъдан тамошобино, ана ин намудаш арзонтарай. Материали ино бамбукай. Ина марҳамат размерои калонай. Размерои калоншон чандай? 350 сомон духтаро. И ҳозир чанд сорт биромадай, сорти нағзиш ҳамияй бинен. Мана сангчоошон аҳамиятият хичона бинен, тамоман дига хелай духтуш. Нархшон 350 аз ҳисобе ки размериш калонай. Ҳозир аз ида бо арзонтарош ҳастай, вай размерош майдатаран оз нишон метем. Ази бо чӣ ранго ҳастай ай балишмерка? Ана и рангам ранги хушрӯ ҳастай. Диден? Ям ранг размери калон дора духтаро 350 сомон балишмерка. Мана сиё дора, ҳа? Бежеви дора, баъд аз ин дора. Ана баъдан ана инош арзонай оз нишон метем дар навор. Тамошо кунен. Мана ина марҳамат. Нигоҳ кунен. Диден духтаро иш арзонтара. И чанда? Ина ино 300 сомонан бо арзон мешан. Тамошобино. Мана ино материалошон бамбукай сиё дора. Ози ази бояд дигар фасонам ҳастая. Дигар фасоншам нишон метем. Марҳамат хоҳишмандо. Биёен аз пеш бобинен. Ана ин амудош боша. Тамошобино. Марҳамат материалшон бамбукай. Нархшон 250 сомон шидагай. Ина духтарако каседа дар кор бошад. Рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран. Нависен бо маълумоти бештар аз хичон гирен. Ира бинен рангои хушрӯ. Ҳозир мо я ранги дига ҳам дорада. Ранги дигаришам нишон метем. 250 сомон. сабзша бинен. Духтаракое ки сабзи намхел талха барга. ия ҳамин ранга нағз мебинен. Марҳамат метавонен биёен ҷои ҳами хоҳар аз пеш бобинед. боварӣ дорум мақултон мешава. качествошон нағзай. Тез тез мегиранд бора барои ҳавай барвақттар биёен духтаро. Марҳамат. касе доставка мехоҳад, рақамошон ҳаст дар рӯи экран. дар бораи доставка бо ҳамроҳи хичонам суҳбат шавен. Мана иҷа давози бор бисёр омадагиай. Ма дигар чизошонам нишон метем. беҳад борои хушрӯ омадагиай. биё и двойкорам нишон тем. бад киртора халатора. ина бинен. ина ми ранг омадай. И чанд сома буд? И 300 сомонай бамбукай материалош. Мана дар кор боша духтаро. Биёед ҳамаи размерашон ҳастай. Ай пеш омада бобинен хитон. Мана бори новинка. Духтарои двойкор аз продажа шидаган турецкиян 200 сомон. аз сабабе ки яктаи мондагиян. марҳамат бурукошон катияй. хушрӯчаай пеш бобинен. Мана иш ваяй
ангурка материалыш буша вязаные. Найдешь ангурка устинош. Хлас брукошон катяй брукой хушру доран катишон 200 сомон. Ма менависм рақамай савдугара. Шумо занг занин бо дархост кунен каседа ки доставка дар курай. Иҷада бо ҳастай дигар намудош ворам нишон метем. Инчунин духтарако ана ино распродажа шидагиян аз ин чанд тарангай инам кам ки мондагия 180 сомони. Марҳамат ин тиниктаракая пахтагияй материалыш. Мана лён баринай материалыш. Тиники бад нестай ғавсакай. Ранги джинсай материалыш хулас. Биянай пеш бинен 180 сомонай. Диден? Дигар рангшам нишон метен? ها دو رنگ مونده قسم قفاش هم نشون تین یک بار اینا دخترو از قفاش هم خیلی اومدگی دیدین روی سنگ چوی را بینین نم میکنه فاسون نرخش 180 سومون دخترو دخترکو کسی که خلط پرسیده بود مرحمت نه خلطوی نوین که اومده در روز خشروان انا این امودش 300 سومون اینش باشه 500 سومون مرحمت کسی در کارای با بیانای پیش بینین سانگچوی را بینین چه خشروای ماتریالشون королевский ویلورای مانا فاسون کن مرحمت اینایشان بینین چه فاسونی خشروای خلاص بهترین نرخ مانا ایش بینین چه خشرو 300 سمش مانا انا می مغازین گلنوزا گوین دخترو هم منیشون تون میسیا یکم دروازه بازار کوربان طرف پژارکا مغازین 118 اجازه دیگر خلطای هم است از این نوار داشتیم اینو چند بودن 550 سومونی را بینین چه خشروای ناس خریداری میکنن باری نوده با آوردن مرحمت کرتویم نب آمدن دخترای کرتویم نبود تمام شدگی بودن قطرش من آورد داشتم رنگش تمام شده بود حاضی نبینین چون نسینی آمدگی سیاه آمدگی بعدن با انهی رنگ آمدگی این نرخش چندن؟ چند؟ 450 سومون ایره بینین ماتریالشون خوشروی هستن که هیچی نمیشن بس هنگوشون تازه شگی منه این ای رنگ با آمدگی این رنگ هم خوشرو دخترو منه از این مدلم هسته دخترو منه ایشم خوشروی 450 سومون تماشا بینا ایره شتا میپشین برای که ماتریالش هیچ نمیشه با سنگوشون همه مستحکم من دخترو ایره بینین خوشروی باری اریگینال همه ای بار وای دوره سورت دوره این سورتی نقص شای بخواه اختون بیین دخترو یک برای پیش بینین مقایسه کنین چند جوره بعدن خریداری کنین منه 450 سومون با ارزان می شود انا بعد با دخترها کرتوی دوبای با اومد ازی بسیار پرسیدن دخترها ایناش هم تمام شده بود حاضی بینین اومده هم رزمیراش هم رنگوش مخصوصا نمی سبز بسیار دخترکوی ما پرسیده بودن مرحمت اومدگی به حضور بیاین بینین королевский балхай материалش нархи 9000 сомон буд ҳози 900 сомон скидка кати 900 сомон да метиантуна бадана бо я ранги хушруви дига ам дора ана и дига будай бу материалш фасонш дига будай хулас и чансма ишам ҳамин нарх да метиан духтаро марҳамат 900 сомон да мегирен духтаро омадай пеш бинен ира бинен фасони бадай хулас аҷоиботай ина метавонен ки омадай пеш хутон дида муқоиса када харен лекин материалш беҳад хушрӯай фасоншам хушрӯай ай безрукавкоям омадак духтаро нигоҳ кунен 350 сомон анаи намудшай диден анаи 450 сомон и намудш бо ғавсай и намудш балху кожинка якҷоя шидагай диден аҷоибот хушрӯ мана инчунин дариҷа дар магазини гулноза духтарако шумо анамихе киртои дубайскира мебинен диден ҳамашона бо нархи арзон метиантона нархушон ай чанд сум сар меша королевский балхора ҳамаша 1450 суми метиан иҷа кирташ астай вайш астай двойкаш астай бинен чихе хушруван мана тоза бори дубайай биёен
боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Мана ҳамаш фасон. ин новинкара бинен духтаро, иқа хушрӯвай, ҳамроҳи шарфшай, тоза королевский балх, бархат, ина ё кори дастиян ҳамаш. Диден? Ҳозир қисми қафошам нишон метам тона. Марҳамат, бинен. Ина қафош. Шумо духтарако метавонед байшари мишокша кушоену ҳам хе пушен. Кушод мешава. А касе ки хоҳа ранги платья това, мисол шумо метавонед римишокати пушен. Материалш аҷоибот хушрӯвай. Мана фасоншам фасони бадай. Духтарако инчунин анаи намуд вай омадагиай кожаный дар магазини нами Гулноза духтаро. Ино тозаҳошай, тоза якум сортошай 1650 сомон. Ҳамаи рангош ҳастай. Ма мемонам рақамошона, шумо занг занед бо пирсеншона. И двойной бой тарафша мештай пушта. Ҳам кожаш тозай, ҳам мехаш оригиналай, натуральный мехай. Марҳамат, дар бораи рангош бо метонен хичонда нависен, сурататон мепартояд.